Ассалому алейкум тамошобинони азизу арҷуманд. Нашри барномаи иттилооти ахборон мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонед. ваҳдати миллӣ ва ягонагии миллат ки таҳти роҳбариву ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба миллати тоҷик насиб гардид, аз падидаҳои нодирест ки дар сохти давлатдорӣ аз абзорҳои муҳими он маҳсуб меёбад. маҳз ваҳдату иттифоқ ва суботу оромӣ Тоҷикистонро дар як муддати кӯтоҳи таърихӣ дар арсаи ҷаҳонӣ чун мамлакати сулҳофар ва рӯ ба тараққӣ муаррифӣ намуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Манучер Ализода. тоҷикистони соҳиби истиқлол мисли уқобе аз табори зодагони қуллаҳои сар ба афлок кашидааст ки инак 33 сол дар осмони истиқлоли худ парвози баландро дорад. ду боли устувори ин паррандаи баландпарвоз истиқлолу ваҳдат аст ки дар худ оромиву суботу пешрафт ва садҳо асосу аснод ва равандҳои дигари мусбатро дорад. ваҳдату якдилӣ ва иттифоқи миллат чун оромиву субот дар солҳои аввали истиқлоли давлатӣ орзуи аввалиндараҷаи миллати тоҷик буд. зеро бе иттифоқу якдилӣ оромиву субот дар канор хоҳад буд. ҳамакнун имрӯз ки тоҷикистон ва мардуми сарбаланди он пайваста ба муваффақиятҳои навбанав дар тамоми самтҳо ноил мегардад, бо боварӣ метавон гуфт ки ин аз ҷумла самараи ана ҳамин ваҳдату якдилии мост. аз чор сутуни давлатдорӣ чун истиқлол, суботи сиёсӣ, ваҳдат ва пешрафт, иттифоқу иттиҳоду якдилӣ ки ба маънои томаш ваҳдат аст, унсури хеле муҳим дониста мешавад. якдилии мо мардуми тоҷикистон, яъне побарҷоиву устувории ваҳдати мост ки мушкилоти даҳсолаҳову дар мавридҳои дигар садсолаҳо ҷой дошта, аз байн рафт. зимнан дар мавриди мушкилоти садсолаҳо ин бунёди роҳҳо аст ки боиси пайванди тамоми манотиқи мамлакат бо якдигар гашт. ин раванд имрӯз низ бо маром идома ёфта боз бештару бештар беҳ гаштан дорад. бемуҳобот то ба даст омадани истиқлоли давлатӣ сокинони вилояти суд ва вилояти бадахшон ба муҳлати 6-7 моҳ наметавонистанд ба пойтахти мамлакат биёянд, зеро роҳҳои зарурӣ барои шароити кӯҳӣ бунёд нашуда буданд. ваҳдати миллати тоҷик ки хиради азалии пешвои миллат онро асос гузошт, боиси он гашт ки роҳҳои пайвандгари қалбҳо бунёд шаванд. чун роҳҳои дохиливу транзитӣ бунёд шуданд, он дар навбати худ боиси он гашт ки муҳаббати мардум нисбати якдигар бештару самимтар гардад. бунёди роҳҳои транзитӣ бошад, боиси он гашт ки гардиши молу маҳсулот дар мамлакат зиёд шуда, дар ин замина сатҳи зиндагии аҳолӣ боло равад. болоравии нишондодҳо дар тамоми самтҳо аз ҷумла иқтисодӣ, иҷтимоӣ, тандурустӣ, маориф, фарҳанг, ҳарбӣ ва тамоми самтҳои дигари давлатдорӣ маҳз дар устувор будани истиқлолу оромӣ ва ваҳдати миллист. аз 5 то 4 кӯҳ, аз Турсунзода то ба Мурғоб ва дар маҷмӯъ тамоми манотиқи Тоҷикистони соҳиби истиқлол, яъне ҳамаи мо мардуми Тоҷикистон имрӯз дар фазои комили ваҳдату оромиву суботу пешрафт зиндагии шоиста дорем. ваҳдату якдилӣ барои дилхоҳ ҷомеа падидаи бисёр муҳим ва нерӯи бузург аст. дастоварди миллати тоҷик, шиносномаи миллат дар баробари таъриху фарҳанги ғанӣ, забони нобу беолоиш ҳамзамон ваҳдату истиқлоли мост. ҷаҳони муосир бо набзи ҳассоси пуртапиш ва зуд тағйирёбанда арзи ҳастӣ дорад ва дар ин масиру майдони ҷаҳонӣ ҷафшану яроқи мо иттиҳоду ваҳдати мост ки таҳти сарварии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва заҳматҳои шабонарӯзиашон дар масири солҳои истиқлоли давлатӣ ба мо мардуми Тоҷикистон муяссар гаштааст. аз ин рӯ ин нерӯу тавони худро мо бояд ҳамеша устувор ва дур аз чашми бад нигаҳ дорем. Манушер Ализода, Маҳмад Саиди Камол, ахбор. истиқлолият ва ваҳдати миллӣ дастоварди бузургу беназири давлату миллати тоҷик ба ҳисоб меравад. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат тадбирҳои ободониву созандагӣ идома доранд. дар шаҳри Бохтар 2 майдончаи варзишӣ бо мақсади ҷалби наврасону ҷавонон ба варзиш сохта ба истифода дода шуд. гузориши Маҳмад Раҷаб Абдуллозода.
бо мақсади арзанда истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар тамоми шаҳру навоҳии мамлакат корҳои бунёдкорӣ бомаром идома дорад. барои вусъат бахшидани тадбирҳои бунёдкориву созандагӣ ва амалисозии дастуру ҳидоятҳои раҳнамусози пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо саҳми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорону сокинони ободгари вилояти хатлон иншооти гуногуни муҳими хоҷагии халқ марҳила ба марҳила бунёду мавриди истифода қарор мегиранд. дар шаҳри бохтар бо иштироки масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон бахшида ба ҷашни бузурги ваҳдати миллӣ ду майдончаи варзишии замонавӣ муҷаҳҳаз бо ҳама ашёву лавозимоти зарурӣ ифтитоҳ карда шуд ки ин минбаъд баҳри дӯстдорони риштаи футбол имконоти хубе фароҳам хоҳад гашт. иншооти мазкур бо ташаббуси соҳибкорони маҳаллӣ бо тарҳу намои ҷавобгӯ ба талаботи замон сохта шуда дорои нишастгоҳҳои васеъ ва майдончаи махсус барои бозии кӯдакона мебошад. атрофи он бо чароғҳои равшанидиҳанда ва гулу бутаҳои рангоранг оро дода шуда роҳравҳои он бо сифати баланд сафолакпӯш карда шудааст. сокинон ин ободкориҳоро самараи тинҷиву осудагӣ ваҳдату ягонагӣ ва дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат дониста иқдоми навбатии соҳибкорони маҳаллиро неку ибратбахш арзёбӣ намуданд. дар вилояти хатлон ки ба рушди соҳаи варзиш таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад аз ин рӯ соласол бунёди иншооти соҳа дар шаҳру ноҳияҳои вилоят бахусус шаҳри бохтар бештар ба чашм расида варзишгарон бо истифода аз чунин имконоти мусоид ба дастовардҳои нав ба нав ноил мегарданд. идомаи ахбор. кишоварзони ноҳияи Данғара дар натиҷаи истифодаи мақсадноки қидаҳои замини корам ва имкониятҳои фароҳамгардидаи соҳа натиҷаҳоро афзун менамояд. бахши чорводорӣ дар баробари дигар самтҳои хоҷагидорӣ дар ноҳияи Данғара рушд намуда бо оғоз гардидани мавсими ҷамъоварии хӯроки чорво кишоварзону хоҷагидорон дар саҳро тавассути техникаву механизмҳои соҳавӣ корро вусъат мебахшанд. гузориши Олим Носирзода. Данғара яке аз ноҳияҳои аграрии вилояти Хатлон дар баробари кишту парвариши маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ бахши чорводориро низ рушд дода дар ин самт майдони заминҳои ба кишти хӯроки дурушт вобасташударо зиёд намуда масоҳати умумии чарогоҳу майдони кишти хӯроки чорворо дар соли равон маҷмӯан ба беш аз 109 000 гектар расонидаанд. дар ҳоли имрӯз мавсими ҷамъоварии хӯроки чорво дар ноҳия шурӯъ гардида хоҷагидорон ба таври шабонарӯзӣ дар саҳро машғули меҳнат ҳастанд. нақшаи захиравии хӯроки чорво дар соли равон 149 670 тоннаро ташкил медиҳад ки токунун 65 125 тонна захира гардидааст ки 43.5% нақшаро ташкил дода нисбати ҳамин давраи соли гузашта 306 тонна зиёд мебошад. бо мақсади рушди соҳаи кишоварзӣ ва истифодаи мақсадноки техникаҳои соҳавӣ бо ташаббуси ҳукумати мамлакат соли 2007 корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии тоҷик агрализинг таъсис дода шуд ки дар ин самт то ба имрӯз фаъолияти назаррас дорад. самтҳои асосии фаъолияти корхона харидорӣ ва дастрас намудани техникаҳои кишоварзӣ ба хоҷагиҳои деҳқонию фермерӣ дар шакли шартномавӣ, ташкил намудани марказҳои хизматрасонии техникӣ ва дигар намуди хизматрасониҳои техникие ки ба муносибатҳои лизингӣ алоқамандӣ дошта ба аҳолӣ новобаста аз шакли моликияташон хизмат мерасонанд иборат мебошад. имрӯз хоҷагиҳои деҳқонии тамоми минтақаҳои кишвар аз хизматрасониҳои корхона ба таври васеъ истифода менамоянд. ҳоло дар вилояти Хатлон 1737 техника ва 3842 таҷҳизоти кишоварзӣ барои 2203 хоҷагиҳои деҳқонӣ ҷудо гардида дар ҳолати хуби техникӣ қарор доранд. хоҷагидорони ноҳияи Данғара низ аз чунин хизматрасониҳои техникӣ ба таври васеъ истифода менамоянд. ҳоло 60 техникаҳои гуногуни соҳавӣ барои дарав ва тойбандиву захиранамоии хӯроки дурушти чорво дар саҳро машғули фаъолиятанд. имрӯз мо дар мавзеи сералафтарини ноҳияи Данғара дар мавзеи Қарақутан минтақаи Қулисиён қарор дорем. аслан барои ҷамъоварии хӯроки дурушт сафарбар карда шудааст. 7 намуд техникаҳои пуриқтидори ширкати агрализинги тоҷикистон тибқи ҳашар дар мо кор ва фаъолият карда истод. имрӯз нақша гирифтагим то 7500 тонна хӯроки дурушт истеҳсол намуда аз он ҷумла барои хоҷагӣ ва ба дигар хоҷагиҳои минтақаи мана вилояти Хатлонро таъмин намоем. ҷамъоварии хӯроки дурушти чорво ҳоло дар ҷамоати деҳоти Лолазор, Лоҳур, мавзеи Ботубхона ва дигар ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи Данғара бо ҷалби дастаҷамъонаи саҳмдорон ҷараён дорад. кӯшишу заҳмати деҳқонон баҳри он равона гардидааст ки майдони алафзорро дар муҳлати муқарраршуда сари вақт дарав ва ҳосили онро тойбандӣ карда барои зимистонгузаронии чорво захира намоянд. нақшаи имсолаи мо амин аст ки 120 гектар замине ки дар ҳаминҷа дорем 10,000 бастаи
علف باید جمع آوری کنیم. تکنیکایی که از اینجا کار کرده شدن از حساب اداره خواجگی اگرالیزینگ هستند و تامیناتشون خوب است. چیزی که در کار شود با وقتش دسترس میکنیم. اما این ثمره دستگیری حکومت دولت است که امروز ما را دستگیری میکنن. شرایطمون خوب تامین کرده شدن. فقط مهنت کردن در کار کردن در کار. ما دهقانان کوشش میکنیم که چقدر که هم دستگیری حکومت است ما همون جمع‌آوری علف رو برجا ایجاد کنیم. در نتیجه دستگیری‌های پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان و فراهم گردیدن امکانیت‌های مساعد امروز کشاورزان ناحیه دنغره در همه بخش‌های خواجگیداری به دستاورد و پیشروی‌های روزافزون نائل گشته ایستادند. بخش چاروداری در ناحیه یکی از سمت‌های رشد یافته به حساب رفته سال تا سال سرشماری چاروا در حال افزودن است. حالا در ناحیه 9438 سر حیوانی کلان و 46143 سر حیوانی میده و 2392 سر اسب موجود می باشد. اقلیم جمهوری تاجیکستان برای پرورش چاروا مساعد است. برای همین ما تصمیم گرفتیم طبق سفارش منم رهبریت همین سرشماری چاروا را برای خوشزادکنی را برای فربه و سالم نگاه داشتن چاروا البته کمر همت میبندیم. در آینده کوشش داریم که منم چاروای ما خوشزاد شود. منم از جهت استحصال محصولات کشاورزی در بازارها البته یک سهم نظررس داشته باشد. چاروای ما حاضر در چراگاه تابستانه از نگاه بین کرده استادیم. ما کوشش کرده استادیم که در آن روزهای تابستان روزهای خوب خوراک چاروا را سر وقت جمع آوری کرده با زمستان گذرانی چاروا ذخیره کرده زمستان فربه سالم مالا ما براریم. کشاورزان از همه شرایط و امکانیت‌های مساعدی که فراهم گردیده است ثمراناک استفاده نموده بهر رشد ساحه چارواداری که بخشی مهم و سردرآمد است یکدلانه مهنت کرده ایستادند. همه ساله نتیجه زحمتشان حاصل دلخواه به بار آورده با این راه در بالاروی حجم استحصالات و به این وسیله در بهتر نمایی سطح زندگی خویش مساعدت می‌نمایند. در کооپراتیو تجارتی ما ساحه چارواداری خیلی به رشد است. در پرورش گوسفند نوع حصاری با نقشه گرفتگیم که سرشماری چاروای خوشزیات حصار را تا با 50,000 برسونیم. ما تصمیم گرفتیم که همین خوراک چاروا را سری وقت جمع آوری کنیم. اصلا در ترکیب همین علف من چقدر میکرو المنت چیزی که علفایی که مثلا رنگ اون چقدر کبوت است این بسیار برای حیوان یک منفعت بخش است. ما حرکت میکنیم که همین را تیزتر جمع آوری کنیم. طبق معلومات‌ها عین زمان در ناحیه مساحت عمومی زمین‌های کارم 28948 گکتار را تشکیل می‌دهد. کشاورزان سال جاری در میدان عمومی 18970 گکتار کشتی غله را براه ماندند که در نتیجه مساعد آمدن بهار امساله دهقانان حاصل غله را در قیاس به سال گذشته بهتر ارزیابی می‌کنند. حالا خواجگیداران توسط 70 تکنیک‌های غله‌درو در ناحیه حاصل غله را جمع آوری کرده ایستادند. تا امروز در میدان 7400 گکتار دروی غله به انجام رسیده با حساب میانه از 1 گکتار تا 40 سانتی متر حاصل گرفته ایستادند. روند دروی غله در صحرا ادامه داشته پس از جمع آوری حاصل کاهی غله نیز توسط تکنیک‌های ضروری تایبندی شده برای خوراک چاروا ذخیره کرده می شود. همزمان تا رفت در نتیجه مهنت اهلانه کشاورزان برای اجرای پوره نقشه دورنمای ذخیره‌سازی خوراک چاروا نزدیک شده ایستادند. خواجگیداران عزم دارند که سال روان نقشه را برزیاد و پیش از مهلت اجرا نموده در رشد ساحه کشاورزی سهمی نظررس گذارند. علیم ناصرزاده، علیم میرزا، خورشید نادرخان، ناحیه دنغره، اخبار. امروزها در شهر و ناحیه‌های منطقه کلاب جمع‌آوری خوراک درشت چاروا با استفاده تکنیک و ماشین‌آلات صاحبی ادامه دارد. تفصیلات بیشتر در گزارش نوبتی. با در نظر داشتی افضلیت بیشتری بخش چاروداری خواجگیداران میدان علفزار و کشت و پرورش زراعت‌های خوراک چاروا را همساله وسیع می‌نمایند. بیده و یونوچقه یکی از مهمترین خوراک چاروا در تاجیکستان به حساب می‌رود. پرورش آن معمولا در زمین‌های نواحی براه مانده می‌شود. امروزها جمع‌آوری و ذخیره خوراک درشت چاروا در شهر و ناحیه‌های منطقه کلوب ولایت ختلان وسعت تازه کسب نموده کشاورزان و چارواداران حاصل امساله علف‌های خودروی طبیعی و یونوچقه را نسبت سال‌های پیشین خوبتر ارزیابی می‌نمایند. طبق اورنما چارواداران شهر و ناحیه منطقه باید امسال زیاده از 651 تن خوراک درشت برای چاروا جمع‌آوری نمایند که تا امروز زیاده از 194,000 تن ذخیره کرده شده است که 30% نقشه پیش بینی شده را در بر میگیرد و همه روزه چارواداران و خواجگیداران منطقه کلوب فعالیت خود را در سمت جمع‌آوری خوراک درشت
хубтару беҳтар ба роҳ монда. Имсол хеле ҳам соли хуб барои ҷамъоварӣ, барои захира намудани хошоки дурушт омадааст ва мардум ва сокинони шаҳру ноё барои хубтару беҳтар захира намудан аз обу ҳавои мусоид, аз шароити хуби имсола истифода намуда таъмини иҷрои нақшаро ба пуррагӣ ба охир мерасонанд. дар ноҳияи Муинобод айни замон қариб 2000 хоҷагӣ ба чорводорӣ машғул аст. Барои таъмини рушди соҳа ва зиёд намудани саршумори чорво дар хоҷагиҳои мазкур имсол кишоварзони ноҳия мувофиқи нақшаи дурнамо иқдом гирифтанд ки аз ҳисоби алафҳои табиӣ майдони кишти ғалаю зирояти хӯроки чорво беш аз 80 тонна хӯроки чорво ҷамъоварӣ ва захира намоянд. Бо мусоид омадани мавсими баҳории имсола дар мавзеъҳои кӯҳдома ва чорогоҳҳои ҳудуди ноҳия алафҳои табиӣ хеле хуб нашу намо ёфтааст. Бо истифода аз ин шароит кишоварзони ноҳия дар баробари техникаҳои лозима ҳамзамон аҳли заҳматро низ ба ҷамъоварии хӯроки чорво ҷалб намуданд. дар ноҳияи Муинобод 115 адад техникаҳои кишоварзӣ вуҷуд дорад. бози ба доштани алаф машғул ҳастанд. 15 адад достҳои тракторӣ, 3 адад тойбанду тагрезҳо машғул мебошанд ба ҷамъоварии ғала. Чӣ қадр дида истодем ҳозир дар мавзеи Гилистон ҷамъияти деҳоти Нуруллашон Назар рафта истодааст. Деҳқонон ба сари вақт доштани алаф машғул мебошанд. Алаф бисёр нақд шудааст. барои захираи 2 соли оянда басанда мебошад. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик Агролизинг имрӯз марди деҳқон ба техникаву мошиноти кишоварзӣ бахусус олоти алафдаравию тойбандӣ дастрасии хуб доранд. Хоҷагидорону чорводорони шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб феълан барои сари вақт ва беталаф ҷамъоварӣ намудани хӯроки дурушти чорво аз техникаву мошиноти кишоварзии корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик Агролизинг васеъ истифода намуда чунин имконоти фароҳам гардида кори онҳоро бешак осон намудааст. дар талу теппаҳое ки истифодаи техникаҳо ғайриимкон аст, хоҷагидорон дар рави алафҳои ин мавзеъро бо қувваи дастӣ анҷом медиҳанд. дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон дар баробари алафҳои худрӯи табиӣ ҳамчунин аз ҷониби кишоварзон барои хӯроки дурушти чорво ҳамасола юнучқа кишт карда мешаванд. аҳли заҳмат имрӯза талош намуда истоданд ки бо истифода аз шароиту имкониятҳои мусоид то охири мавсим ҷамъоварии хӯроки чорворо сари вақт ба анҷом расонида барои давраи зимистон захира намоянд. Анваршоҳ Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ахбор. тамошобинони азизу арҷманд, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. Тансияту хонобод бошед.